Салом алейкум. Дарси чоруми мо матн мехонем. Москва столица России. Москва пойтахти Русия мебошад. Российское правительство находится в столице. Хукумати Русия дар пойтахт воқеъ мебошад. В Москве много заводов и фабрик, музеев, театров и университетов. Дар Москва заводу фабрикаҳо, осорхонаҳо, театру донишгоҳҳо зиёд мебошад. В Москву приезжают гости. Ба Москва зиёд меҳмонон меоянд. Здесь учатся студенти из разных стран. Дар ин ҷо донишҷӯён аз тамоми давлатҳои дунё таҳсил мекунанд. Имя столица дала река Москва. Номи пойтахт аз номи руди Москав пайдо шудааст, яъне руд, кӯл ин река мебошад. Слово Москва обозначало реку. Номи Москва руд, кӯлро инъикос мекунад. Так считают некоторые учёные. Ин номгузориро баъзе аз олимон баррасӣ кардаанд. ин матни кӯтоҳ как буд барои шумо. Акнун ба луғат таваҷҷӯҳ кунед. Словар луғат мебошад. Аз ҳамин матне ки хондем баъзе калимаҳоро такрор мекунем. Правительство ҳукумат, правительство ҳукумат, правительство ҳукумат. Столица столица пойтахт. Яъне масалан столица пойтахт, пойтахти Тоҷикистон Душанбе мебошад. Некатории баъзе чанде, некатории баъзе чанде. Учёни, олимон, профессорон, учёни, олимон, он нафарое ки дар соҳаи илм тадқиқот мебаранд. Студенти, донишҷӯён, студенти, донишҷӯён. Находится воқеъ ҷойгир аст. Воқеъ ҷойгир аст. Мой родной город Душанбе. Зодгоҳи ман Душанбе мебошад. Дар забони русӣ дословно, яъне бо ҳамун матн тарҷима намегардад. маънии он тарҷума мешавад. Мой родной город Душанбе. Вазифаи хонагӣ барои шумо дар ин дарси кӯтоҳ. вазифаи хонагӣ домашние задания мешавад. Мой город шаҳри ман. Дар бораи он шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед ду ҷумла бо забони русӣ нависед. Агар наметавонед бо забони тоҷикӣ нависед, мо бо забони русӣ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Бо мо бошед. Ташаккур.